салом ба ҳамаи онҳое ки моро мебинанду мешунаванд. саломи алоҳида ба онҳое ки мухлиси доимии моанду канали моро мунтазам тамошо мекунанд ва албатта зери ҳар видеои мо андешаҳои худро менависанду ва боз мондани як лайкро дареғ намедоранд. имрӯзам чанд хабари ҷолибро барои шумо омода кардем ва ҷолибтаринаш он аст ки қарибу тайёраи МЕССИРО мекафонданд. шумо мегӯяд ин суиқасд ба ҷони Месси буд? То охир бинед ва хоҳед фаҳмид ки чӣ шудааст. дӯстон, бисёре аз шумо хабар надоред ки мо дар телеграм канали барсатиҷӣ дорем. дар он ҷо хабарҳое мебароянд ки дар ютуб дида намешавад ва ҳамчунин шумо имкон доред ки ин хабарҳоро бо дигар мухлисони барса муҳокима намоед. ссилкаи телеграм канал дар описания ва комментарияи ин видео. акнун поза ёнбошро гиред ки давомаш шавқовар мегузарад. ва чун ҳамеша мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони мо аз 1х бо промокоди барсатиҷӣ барои ҳама то $100 бонус омода карданд. акнун тамошои бозиҳои дӯстдоштаатон боз ҳам ҷолибтар мегардад, зеро барои рақобатҳо ҳамеша коэффициентҳои баланд пешниҳод карда мешавад. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аммо аз он оғоз мекунем ки Филиппи Каутино майли аз Барселона рафтанро кардааст. гӯё ин хабар ҳамагӣ дирӯз баромада бошад ки якбора ҳамаи пойгоҳҳои хабарӣ ба он диққат доданд. аслан ин гапи чандон нав нест, фақат Филиппо интизори пешниҳоди хуб аст. ин маротиб Милан хостори Каутино шудааст. нимовзятгар дар Барселона соли 20 миллион евро ба даст меорад ва бо назардошти мушкили молиявӣ ба сари Барселона омада, дастаи католонӣ мехоҳад ки аз чанд бозингари гаронарзиш ва дар навбати худ бефоида гузарад ки Каутино дар сархати рӯйхат меистад. Филиппе аз мавсими гузашта зонии худро тавбат мекунад ва дар мавсими сипаришуда ҳамагӣ дар чанд бозӣ ширкат карду бас, аммо пулҳои рапортаро гуфти он гапо ката гирифт. қисмати Мартин Брейтвейт то ҳанӯзам норӯшан боқӣ мемонад. бояд гуфт ки ӯ низ дар рӯйхати бозингарони шомил аст ки ин тобистон Барса аз онҳо халос шуда нест. аммо худи бозингари даниягӣ аз Барса комилан рафтанӣ нест, нигоҳ накарда ба оне ки баъди рафтани Суарезам ба ӯ вақти зиёди бозӣ дода нашуд. баромади хуби ӯ дар ёра 2020 албатта нархи ӯро дар бозори трансферӣ хеле баланд бардошт ва бо ин назардошт фурӯхтани ӯ мушкилтар шуд. дар раванди евро як кампировозаам паҳн шуд ки гӯё Вестхэм ӯро харида нест, аммо бо анҷоми чемпионати Аврупо ин хабар ҳам хомӯш гашт. аммо барои кам кардани сарбории буҷа Барселона ғайр аз фурӯхтани бозингарон дигар илоҷ надорад ва бозингари даниягиам инро хуб мефаҳмад, ҳарчанд ки Барсаро ба дандон қапидааст. мо дирӯз як нашри калонро пурра барои баргашти Гризман ба Атлетико бахшида будем ва он ҷо гуфтем ки Барселона ғайр аз Саул боз болои 15 миллион еврои дигар аз Атлетико барои Гризман талаб дорад. усулан Атлетико ба ин пешниҳод чандон зид нест, аммо имрӯз дар ин мавзӯъ гуфти қадами қурбон повороти нав пайдо шуд. гап сари ин ки Атлетико ҷои 15 миллион ба Барселона бозингар пешниҳод кардааст ки яке аз онҳо Лоди ва дигари Эрмосо мебошад. не Атлетико ҳардуи онҳоро не, балки як нафарашро болоӣ доданӣ аст. фақат суол ин аст ки то куҷо ин ду муовизатгар барои Барса лозиманд. аммо як чиз аниқ аст ки Атлетико ба ҳар роҳу усул мехоҳад писари қайсари худро баргардонад ва ин баргашт пагоҳ то рӯзи дигар баргузор мегардад. агар бо роҳи алишбадарак нашуд, мадридиҳо омодаанд 15 миллион Барсаро пардохт кунанд то Гризман ба хонаи худ баргардад. рафаэл бенитес аз роҳбарияти Эвертон талаб кардааст ки Климан Ланглеи Барселонаро харидорӣ кунанд. сармураббии нави Эвертон мехоҳад ки бозингари фаронсавӣ хатти муҳофизати дастаро сарварӣ кунад. аммо то куҷо худи Лангле аз Барселона рафтанист, ин суолест ки бо он чандин касон ҷавоб ёфта наметавонанд. зеро чи Брейтвейт, чи Лангле, чи Пьянич ва чи ҳатто Умтити ба ягон кас нодаркор аз Камп-Ноу рафтанӣ нестанд. охир ин ҷо онҳо дар сояи салқин нишаста аз давлати Лапорта катагарӣ карда гаштанд, гуфти устод хайрандеш ба ки ин нозу неъматҳои дунё намефурад. иштибоҳи чанд бозии охири Лангле ки ба голҳои фоҷиабор оварда расонидан, роҳбарияти клубро водор ба он кард ки аз баъри хизмати Лангле дар мавсими нав гузарад. бозингари фаронсавӣ бошад Барсаро тарк карданӣ нест. хатти муҳофизати Барселона пур аз муҳофизатгарон аст. албатта ҳар кадоми ӯ мавқеи худро дорад ва алба на дар марказ, балки дар қаноти чапи муҳофизат бозӣ мекунад. аммо ба ҳар сурат агар Куман хоҳад, ба қавли ротатсияи муҳофизонро мекунад. манзури ман ин аст ки дар сурати лозима ҷои Лангле холӣ намемонад. Пикеко ҳанӯз зинда аст. хулас Барса аз Лангле халос шудани асту Лангле аз Барса не. ана ҳамин хел як номаъқулии бозингари фаронсавӣ.
балиянияни Месси ва Али оилааш лозим омад таи 2 соат дар фурудгоҳ барои парвоз интизорӣ кашанд. Гап сари ин ки пеш аз парвоз аз фурудгоҳи Буэнос Айреси Аргентина ки мебоист Месси ва Али оилааш ба Майами парвоз мекарданд, хабар аст ки дар бинои фурудгоҳ бомба гузошта шудааст. Ин хабарро ба воситаи телефон як шахси номаълум ба кормандони фурудгоҳ расонидааст. Таи 2 соат кормандони бехатарии фурудгоҳ тамоми макони лозимаро бомба кофтанд ва хушбахтона наёфтанд. баъдан маълум шуд ки ин хабари бардурӯғ будааст. шояд касе шӯхӣ кард ё мехост ки боз чанд соати дигар Месси дар Аргентина бимонад, зеро Лео баъди ба даст овардани Копа Америка акнун бо аҳли оилаи худ ба истироҳат рафт. Албатта Месси бо тайёраи шахсии худ парвоз мекард, аммо барои бехатарӣ парвози ӯро ҳам дертар монданд. Хулас, аз ин занги нохуши телефонӣ касе зиёну зарар надид. Месси бо акаи Хорхе ва оилаи худ ба Майами рафт ва мо шумо инҷо мондему омадани ӯро аз истироҳат мунтазир мешавем. барои имрӯз тамом. Чӣ гуна дар оғоз гуфтем, шумо андешаҳои худро нависед ва мондани як лайкро фаромӯш накунед. барои таваҷҷӯҳ сипос. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.